салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Бонуи Пурҳунар. Дар ин видео ман тарзи тайёр кардани як намуд хӯроки бисёр ҳам бомазза ва осонпаз бо макарон ва гӯшти қимаро нишон медиҳам. Барои мо дар кор аст гӯшти қима, пиёз, равған, намак, сирпиёз, мурчи сиёҳу сурх, томат ва макарон. пиёз ва сирпиёзро қима карда онҳоро бо гӯшти қима, мурчҳо ва намак ҳамроҳ карда омехта мекунем. акнун макаронро аз байн баробар ду қисм карда мешиканем. баъд аз оне ки ҳамаи макаронҳоро шикастем, онро кам кам гирифта ба гӯшти қимаи бо пиёзу сирпиёзу мурчу намак омехта кардагиамонро дар гирдаш бо ана ҳамин тарз зер мекунем. бисёр муҳим аст ки гӯштро сахт зер кунем ки дар об ҷудо нашавад. ана тайёр шуд. акнун зирбак тайёр мекунем. дар дег кам тарак равған мерезем. равған гарм нашуда томатро мерезем. то ҷӯшиданаш кам кам мекобем. макаронҳоро бар ба бар дар даруни дег мемонем. аз болояш то таги об мондан об мерезем. чени дилхоҳ намак мекунем. даҳонашро мепӯшем то 40-45 дақиқа дар алоби миёна бояд ҷӯшад. хӯроки мо пухт. мо барои хушрӯю бомазза шуданаш чаккаву кабутӣ ҳамроҳ мекунем. умедворам видеои ман ба шумо маъқул шуд. агар ба канали Бонуи Пурҳунар обуна нашуда бошед, обуна шавед ва дӯстону шиносои худро даъват кунед, то ки обуна шаванд. лайк монед, комментария нависед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. تا ویدیوهای نو.